Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Амрико дар турнири роҳ ба UFC муҳорибаи Самандар Муродов зидди Ҷонатан Пирсма баргузор гардид ва дар ин навор мо обзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Бояд қайд кард ки Самандар Муродов зидди Ҷонатан Пирсма барои шартнома бо UFC меҷанганд ва ғолиби муҳорибаи онҳо метавонад ки соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шавад. Муҳориба дар вазни нимёна яъне 77 килограмм баргузор гардид ва аз 3 раунд иборат буд ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. Ҷангварон муҳорибаро аз лоу-кик оғоз карданд ва баъд Самандар рақибро ба замин афтонда то охири раунд идора кард. Лекин дар сонияҳои охири раунд рақиб пушти Самандарро гирифт ва бо усул таҳдид кард. Ҳамин гуна якум раунд ба анҷом расид ва якум раундро ба Самандар дода мешавад. Дуюм раунд оғоз шуд ва Самандар дарҳол ба гӯштин гузашта рақибро ба замин афтонида зарбазанӣ мекард. Лекин боз дар сонияҳои охири раунд рақиб бартариро гирифта аз боло кор кард. Ҳамин гуна дуюм раунд ба анҷом расид ва дуюм раундро низ ба Самандар дода мешавад. Сеюм ва охирон раунд. Сеюм раундро дар стойка оғоз карданд ва баъд Самандар рақибро боз ба замин афтонид ва аз боло истода зарбазанӣ мекард. Дида мешуд ки ҳар дуи варзишгарон хаста шуданд, лекин Самандар тавонист ки то охири раунд рақибро идора кунад ва ҳамин гуна сеюм раундро низ гирифт. Дар натиҷа Самандар Муродов бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 11-0 кард. Мо Самандар даста ва ҳамаи мухлисони тоҷик, ҳамаи мухлисони Самандарро табрик мегӯем. Дӯстон, муҳорибаи пурраи Самандар Муродов зидди Ҷонатан Пирсмаро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Фикрҳои худро оиди муҳориба дар комментария нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид хонободу сарбаланд бошед.